бо фароресидани фасли сармо ҳар яке мо фикр мекунем чӣ тавр хонаамонро гарм кунем, кадом намуди сӯзишвориро истифода барем ва он чӣ қадар маблағ мехоҳад. вале боре ҳам дар бораи истифодаи оқилонаи захираҳо фикр кардаем. дар бораи зарари он ба муҳити зист чӣ? мо ба ин саволҳо посух ҷустем ва ҳоло дар ин матлаб шарҳ медиҳем. дар зимистони тоҷикистон барои гармкунии манзил аз ҳама гуна воситаҳои дастрас истифода мебаранд. дар ҳавлиҳо ангишт, ҳезум, тапак ва барқ, дар хонаҳои бисёр ошона бештар аз нерӯи барқ. вале дар фасли сармо истифодаи нерӯи барқ чанд баробар меафзояд. пас сабабаш ҳамеша дар сардӣ аст? бисёре аз хонаҳо бинобар нокифоя будани гармӣ нигоҳдорӣ гармиро аз даст медиҳанд. масалан тариқи шифт то 25%, аз деворҳо то 30%, тавассути дару тирезаҳо боз 20% гармӣ берун меравад. ин на танҳо хонаҳоро сард мекунад, балки хароҷоти гармидиҳиро низ зиёд месозад. яъне мо барои гарм кардани хонаҳоямон қариб 2 маротиба бештар маблағ сарф мекунем. агар мо дар як моҳи зимистон барои нерӯи барқ дар хонаҳои бисёр ошёна ба ҳисоби миёна 200 сомонӣ харҷ кунем, пас бо гарминигоҳдории дуруст тақрибан 100 сомонӣ сарфа карда метавонем. дар тоҷикистон давоми 10 соли охир истифодаи ангишт 58% афзудааст. сӯзондани ангишт ва ҳезум партофҳои гази карбонро зиёд намуда ҳаворо олуда мекунад. истеъмоли ғайриоқилона боиси норасоии нерӯи барқ мегардад. ин моро маҷбур мекунад ки нерӯгоҳҳои барқи обии бештар созем ё дигар манбаъҳои энергияро истифода барем. ин омилҳо қабати озонро вайрон карда боиси тағйирёбии иқлим мешаванд ва ба саломатии одамон таъсир мерасонанд. нигоҳ дошта натавонистани гармӣ дар хонаҳо маънои онро дорад, ки мо захираҳоро аз меъёри зарурӣ зиёдтар сарф мекунем ва ба муҳити зист низ зарари бештар мерасонем. инак барои нигоҳдории гармӣ ва кам кардани хароҷот чанд тавсия медиҳем. дар рафти сохтмон ба масъалаи сарфаи энергия бояд диққат дод. сӯрохиву ҷойҳои шамолгузарии дару тирезаҳоро бо ширеш ё дигар маводи ёрирасон ҳатман маҳкам намуд. агар имкон бошад шифт ва деворҳоро низ бо ягон маводи гарминигоҳдоранда маҳкам кард. дар паси батареяҳо варақаҳои фалгагиро гузошт то гармӣ ба дохили хона равона шавад. шабона тирезаҳоро бо пардаҳои ғафс пӯшид то гармӣ берун наравад. шумо хонаҳои худатонро чӣ тавр гарм мекунед? шояд ягон роҳи беҳтаринро донед? дар зери навор нависед.